ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, шахсияте ки доимо Сауду ТВ-ро тамошо мекунед. Числа имрӯз 3 сентябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯши арзон пешкаштон мешавад. 11 дона хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираи фурӯшӣ баҳри шумо. Дӯстони азиз, барои реклама рақамҳои хидмат мегузорам. Шояд дар шумо ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, технико боша, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Somontejivo дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ карда ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда бутем. Хонаҳотона ба хости худтон рекламагузорӣ мекунем. Бачаҳои азиз, мақсад дар болошон сумонем, рақамҳои хидмат намонем, хеле не. Чӣ хеле маъқула, ҳам хеле реклама карда фурӯшта мегузорем. Дар видео лайк кунед, дар канал подписия кунед. Навора мо шурӯъ мекунем. Бачаҳои азиз, бародарое ки дар Москваски област кор мекунем, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорем, хоҳиши ба ватан равон кардан дорем. Ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем. Бачаҳои азиз, борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон. Бачаҳои азиз, бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад. Бачаҳо ҳар ҳафта бор равон мекунанд. Фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир Акада муроҷиат бикунем. Бачаҳо дӯстони азиз, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. Квартираи фурӯшӣ мо дар ҳамин коттедж дар дуюм этаж қарор дорад. Духонагай. Бачаҳо дидестен кадом дом чӣ хел қарор дорад. Ина ҳавлиш, ина пуштихона, хоб лаби дом. Бачаҳои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастад ки аз лесница ба дохили хона мерем. Бачаҳо дар политехникум кӯчаи Арбоб Хотунда қарор дорад. Бачаҳои азиз, хоб дуюм этаж дай духонагаи 58 квадратный метр, яъне ки ду хонагаҳаи 58 квадратаҳай ремонтош дараҷаи олия. Бачаҳо беҳтарин ремонт кардагай, просто соҳибмулк гарани бисёр аз худ кардагай. 57-58 квадратный метр. Бачаҳои азиз, ду хонагаи ҳуҷҷату 100%. таги дом, мактаб, масҷид, беморхона, аптека, поликлиника, хулас ҳамаш наздикиша қарор дорад. дар политехникум кӯчаи Арбоб Хотунда ҳамин квартираи мо қарор дорад. Бачаҳо одамое ки ҳамин тарафо, яъне ки квартира хар буден, ина марамат бо нархи дастрас. Нархи ҳамин квартира ки 57-58 квадрат ташкил мекунад 550 000 мега. аз думи Сауду ТВ занг занед, худохоҳ бо арзонтон мекунад. марамат муроҷиат кунед. Бачаҳои азиз, беҳтарин хона бо беҳтарин вариант. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки дар ноҳияи Фархор дар Золи Зард, мега ки дар Золи Зарди ноҳияи Фархор қарор дорад. се ҳуҷрагаҳай масоҳати 8 сотиқ замин дорад, яъне ки як этажа. ин ҳамин ҳолат савдо мешавад. ҷои шидш дига арзон намешавад. се ҳуҷра 8 сотиқ замин Золи Зарди дар ноҳияи Фархор, яъне ки дидестен дохили хона кадом ҳолат қарор дорад. як хонаш тайёр, як хонаш шпаклёвка талаб, ин тараф барак, ин тараф яъне ки замини 8 сотиқа. нархи ҳамин хонара бачаҳо мега ки 155 000 сум мегем. агар аз номи Сауду ТВ занг зананд, худо хоҳад бо як чинимчи муомила мешавад. бисёри баъд арзон намешавад. бачаҳо WhatsApp-шон 65 94 аз думи мо метавонед занг бизанед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳаррӯза хона қабул мекунем. бачаҳо ҳаррӯза навор дорем. агар ки бидонед ду канал дорем, Сауду ТВ ва Сауду ТВ 01 ки ҳар рӯз видео мекунем. чунки хонаҳоро бисёр ки қабул кардем, маҷбур шудем ду канал кушем. бачаҳои азиз, ҳамаш ба хотири шумо. 4 комната масоҳати 4 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе дар назди цементзаводи Душанбе қарор дорад. хона фақат назди ҳавлигӣ мега. бачаҳои азиз, 4 сотиқ дар ин вақт замонаи ҳозир бениҳоят калона. наздики цементзавод деҳаи Девдара ҳаст ку, Хокдара мега. Алиши вариант намешавад. харидори сериёз занг занед.
нарха 250,000 меган. 250,000 сум дар рақамҳои 94 ахиршай ватсапи соҳиб мулк барямо муроҷиат карда метавонем бачаҳо. Аз мо навор кардан аз шумо фақат лайк мондан аст. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дар ҳамин дом қарор дорад бача азиз. нигоҳ кунед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши Ленинград Истиқлол 2. дом мега 6 этажа ҳай. хонаи мо дар соколни этаж қарор дорад. ремонтҳо дараҷаи оли беҳтарин ремонт кардагӣ. нарх гарени арзона медонед, нархи зур. хоб соколни этаж ҳамиқа ки подвале бачо не ки просто барои зиндагӣ чотки вариант. ина ҳоҷатхона, ина баня, ин тарафш кухни, иҷа хонаҳо, як хонагай 44 квадрата. номаш мега чордома ҳай бачо азиз. рақами 7, хонаи рақами 7 гирду атроф 200-300 метр дур мақсад бозорча, магазино, мағозаи хӯрокворӣ, дорухона, панҷаша ҳастай. мед коллеҷа, мактаб миёна, мактаби русӣ, англисӣ ҳастай, милисахона, хулас ҷои созе мега беҳтарин ҷо. нарха 230,000 сомонӣ меган. фақат аз номи Саудо ТВ дӯстон муроҷиат кунед. фақат иншоалло бо ячинемчи муомилатон мекунад. рақамҳои дастӣ ватсап мегзорем. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳасте ки дар ноҳияи Кушониён, шаҳри Бохтар, Кушониён Ф Саидов мега. анамиҷа хулас хонаи мо Савхози Ф Саидов, шӯъбаи якуми чорраҳаи ТЭЦ, 2.5-3 километр дуртар. илтимос фақат харидори серьёзни занг занад срочно фурӯшӣ. дуҳуҷрага, дусотиха, ноҳияи Кушониёни шаҳри Бохтар. рақамҳои дастӣ 1007 метонен занг бизанед. нархи ҳами хонаро бинед дӯстон. ин тараф ҳавлича, хоб дохили ҳавлӣ хона кардагӣ, ремонтошам бад нест, барои зиндагӣ тайёр кардиян, не ки савдо мекунад. 300,000 сомонӣ нархи ҳами хона бача азиз. худтон бо рақамҳои соҳибнумра занг зад пурсон шед. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ қабул кардем ки масоҳати 5 сотих замин, яъне ки 7 ҳуҷрага ҳай, 5 сотиха ҳай дар Гулбоғ будааст. шаҳри Кӯлоб дар Гулбоғ. фурӯшӣ дар Гулбоғ. свет об ҳастай, об ба мотор дар даруни ҳавлӣ мия, документҳо 100% ҳай. хонаҳои баракош ремонт дора, хонаи калонаш беремонтай, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, бо муомила дорад. танаи хона бачаҳо 7 комната будааст. якчанд хонаш ин тараф барак будааст, якчанд хонаш ин тараф хонаҳои кришадори беремонт. 5 сотих замин. нарх 260,000 сум дар Гулбоғ. одамое ки аз Кӯлоб хона харедсон ку ина марамад акақати зангзад чахчак. рақамҳои 39 ахираш. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дар сари роҳи Калон қарор дорад бача азиз. ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, доми 8 этажа, хона дар 7 этаж қарор дорад. духонагаи 67 квадрат бача азиз. ду хона 67 квадрат бо ремонти замонавӣ кардагӣ савдо мешавад сум дар кора. хоб рақамҳои 46 ба 870 дастӣ, 46 ба 970 ватсабай. доми сари роҳай мега, доми тайёрай, мардум зиндагӣ доранд. лифт дора, духонага ҳай, 3 та тиреза дора. дар наздикии хона бозорча, масҷид, мактаб, садик, беморхона, спринтери 41-45 назди дом меравад. нарха 560,000 мега. хит кардем 560,000 сомонӣ. духонагаи 67 квадрати метр бо дараҷаи олӣ. ин ҳами дом дар лаби роҳи Калон қарор дорад. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дуҳуҷрага квартира, дуюм этаж, 53 квадрати метр. нигоҳ кунед чӣ хел зура. дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе, 2 комната квартира, дуюм этаж, 53 квадрат, Душанбе Фирдавсӣ. фурӯшӣ поёни корвон баъди пост мега 1.5 километр дуртарай.
маҳаллаи Обишифо, 2 мактаб, садиқ, масҷид дар наздикии хона қарор дорад. маршрути 41267 аз ами наздикии хона мегзара мегӯяд азиз. дуҳуҷрага дуюм этаж 53 квадратный метр. нархи соз бачо 270,000 сум нархаш якчи нимчи савдо мешавад. лайкотона бимонен, дар канали ман Савдо ТВ обуна шен, хонаҳотона рӯй кунен, ман реклама карда фурӯшта бигзорам бачо азиз. ва дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ коробка аст ки дуҳуҷрага квартира 6 этаж 53 квадратный метр. 53 квадратаи коробкара метонен бо нархи дастрас харидорӣ бикунен. фақат мо навор мекунем бачо. хеле хонаҳора зиёдтар бачо бетариф Савдо ТВ-да рӯй мекунем. рӯдаки фабрика Ленинград, духонага дар ҳавза Ленинград назди коллеҷа мега. коллеҷи тиббӣ, мактаб, гимназия. бино аслан 6 ошёна, хона дар 6 ошёна қарор дорад. то моҳи ноябр ба анҷом мерасад. нарх 255,000 сомон, боз арзон мешавад. 53 квадрати 255,000 сомонӣ. занг биза ремонтиш кардалши бигириш. ҳами 300,000 да обши ҳамаш ремонт мешавад. хона худаш хати метонен зиндагира сар кунен. 300,000 да аз душанбе 35 квадрат мехарӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст ки дуҳуҷрага квартира 7 этаж 52 квадратный метр. анаиш ремонтдорай. ремонти дараҷаи олия не ки дар ваҳдатаи. ҳамин нарх навои ҳар як ҷо ба худша бо як арзиши дигар дорад. медонед? дуҳуҷрага квартира 7 этаж 52 квадрат назди бозорчаи гулистони шаҳри Ваҳдат ба қарор дорад. фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, пеши мактаби Терешкова 7 ошёна. хона 7 ошёна назди Терешкова мактаб. дом лифт надорад, техпаспорт дорад. хона нав таъмир кардагӣ 52 квадрат 299,000 сомонӣ. аз думи мо гап занем, боз арзон мешавад. шумо ба ҳам хотир лайкотона монен, дар канал обуна шавед, хонаҳотона рӯй кунед, реклама ка фурӯшта гузорем. ин ами дом имрӯза доми мо бачо. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дуҳуҷрага квартира 6 этаж 50 квадратный метр. назди коллеҷи тиббии шаҳри Душанбе. хона дар лаби роҳи Калон. дар назди хона мега садиқ, мактаб, коллеҷи тиббӣ, поликлиника, маршрутка автобус ба назди хона мегзарад. дӯстон азиз, хулас ҳама чизи лозима барои зиндагӣ ҳаст. лифт дора. хона дар фабрика ҷойгир астай. ӯ домое ки дар 300,000 сум дар маркази шаҳр хона кофтестен, занг назанед, хеле хонаҳо неста мегӯям. нарх 385,000 сомонӣ. бачако ҳама каса ба хотири меҳнатҳои Савдо ТВ, ҳама каса як дасте лайкора гузорен. ами тарафи дасти чап мақсад беэътиборӣ накунед, лайкора монен, дар канал подписатсия кунед. доимо сарбаланд бошед бача азиз. то навораи баъдина.